ассалому алайкум тамошобинони азиз, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. аз 4 то 8 августи соли равон раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоҳир Зокирзода ҷиҳати иштирок дар маросими савгандиёткунии президенти тозаинтихоби ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ дар шаҳри Теҳрон қарор дошт. гузориши ҳамкоронамон аз ҷараёни ин боздид. раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоҳир Зокирзода бо президенти тозаинтихоби ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ мулоқот намуд. Маҳмад Тоҳир Зокирзода қабл аз оғози суҳбат салому эҳтиром ва орзуҳои неки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба ҷаноби Саид Иброҳим Раисӣ расонида гуфт, ки мехоҳам ба шумо ва роҳбарияти олимақоми ҷумҳурии исломии Эрон барои даъвати ҳайати расмии парлумони Тоҷикистон ва истиқболу пазироии самимона изҳори миннатдорӣ намоям. Зикр шуд, ки густариши муносибатҳои дӯстона ва ҳамкории мутақобилан судманд бо ҷумҳурии исломии Эрон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта. ҳар ду давлат дар минтақа низ манфиатҳои зиёди муштарак доранд. маҳз ҳамин омил ва пайвандҳои ногусастании таърихию фарҳангӣ моро водор месозанд, ки ба ҳамкории судманд ҳарчи бештар рушду густариш бахшем. Маҳмад Тоҳир Зокирзода иброз дошт, ки маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамкории судманд бо ҷумҳурии исломии Эрон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, тавассути гурӯҳҳои дӯстӣ масъалаҳои марбут ба қонунгузорӣ, густариши робитаҳои иқтисодӣ ва дигар масъалаҳои муҳимро мавриди баррасӣ қарор медиҳад. бо ин ҳадаф миёни маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлиси шӯрои исломии ҷумҳурии исломии Эрон гурӯҳи дӯстӣ ташкил шудааст. ҳамчунин Маҳмад Тоҳир Зокирзода бо раиси маҷлиси шӯрои исломии ҷумҳурии исломии Эрон Муҳаммад Боқир Қолибов мулоқот намуд. раиси маҷлиси намояндагон зимни мулоқот изҳор дошт, ки то имрӯз миёни Тоҷикистон ва Эрон беш аз 160 санади муҳими давлатӣ ба имзо расиданд, ки муносибатҳои ду кишвари дӯст ва ҳамзабонро ҳамоҳанг ва дурнамои онҳоро муайян месозанд. раиси маҷлиси намояндагон роҷеъ ба масъалаҳои байни парлумонӣ гуфт, ки маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлиси шӯрои исломии ҷумҳурии исломии Эрон ҷиҳати густариши муносибатҳои байни парлумонӣ соли 2011 пояи қарордодию ҳуқуқии ҳамкории дуҷонибаро бо имзои ёддошти тафоҳуми ҳамкории байни парлумонӣ устувор намуданд. имрӯз мо метавонем дар ҷодаи табодули ҳайатҳои байни парлумонӣ, омӯзиши таҷрибаи пешқадами якдигар дар низоми қонунофарӣ ва иттилоотонӣ ба ҳамкории судманд тақвият бахшем. раиси маҷлиси шӯрои исломии ҷумҳурии исломии Эрон Муҳаммад Боқир Қолибов хостори тақвияти ҳамкории маҷлисҳои ду кишвар аз тариқи фаъол намудани гурӯҳҳои дӯстии муштарак гардид. раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоҳир Зокирзода дар маросими савгандиёткунии президенти тозаинтихоби ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ, ки дар шаҳри Теҳрон баргузор гардид, дар баробари намояндагони воломақоми кишварҳои дунё иштирок намуд. ёдовар мешавем, ки маросими савгандиёткунии президенти ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ дар ҳузури 265 меҳмон аз 115 кишвар баргузор шуд. имрӯз дар шаҳри Душанбе даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардид. даври шаҳрии озмун бо иштироки доираи васеъ иштирокчиён ва коршиносону мутахассисони соҳаи фарҳанг дар Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода шурӯъ гардид, ки аз 9 то 12 августи моҳи равон идома меёбад. гузориши ҳамкоронамон дар ин мавзӯъ. дар рӯзи аввали даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, ки дар Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода доир гардид, муовини раиси шаҳри Душанбе Мавсума Муинӣ аз аҳамияти ин чорабинии фарҳангӣ дар таърихи навини кишвар маълумот дода, иштирокчиён ва ғолибони даври ноҳиявиро, ки ба даври шаҳрӣ роҳ ёфтанд, аз номи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ табрик намуданд. кашфи истеъдодҳои нав аз гӯшаву канори мамлакат ҳадафи асосии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман мебошад ва ин иқдом нишонраз низ ҳаст. дар даври шаҳри озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ҳунармандони ҷавон, хонандагон ва донишҷӯёни донишгоҳу коллеҷу мактабҳои мусиқӣ фаъолона иштирок намуда ҳунару маҳорати касбии худро назди ҳакамон нишон доданд. дар даври аввали ин озмун Тоҷикистон ватани азизи ман сазовори ҷои якум гаштам. дар даври аввал ман асари Толиб Шаҳидӣ играр нардро навохтам ва дар ин давр ҳам интизор ҳастам, ки ҷои намоён мегардад. аз шумораи умумии иштирокчиён 338 нафар ба даври ноҳиявӣ роҳхат гирифта, аз ин ҳисоб 160 нафарашон ба марҳилаи шаҳрӣ роҳ дода шуданд, ки дар ин толор онҳо барои гирифтани роҳхат ба даври ҷумҳуриявӣ сабқат мекунанд.
дар озмун композиторон, сарояндагон, навозандагон, ҳунармандону гурӯҳҳои ҳунарии назди раёсат, шуъба ва бахшҳои фарҳанги пойтахт ва ноҳияҳои он, муассисаҳои таълимии соҳаи фарҳангу санъат, сарояндаҳои санъатдӯст ва истеъдодҳои алоҳида иштирок карда, асарҳояшонро дар шакли яка ва гурӯҳӣ пешниҳод карданд. дар ин даври озмун иштирокчиён дар се номинатсия – композиторӣ, сарояндагӣ ва навозандагӣ дар жанрҳои академӣ, анъанавӣ ва эстрадӣ суруду оҳангҳои нави хешро дар мавзӯъҳои ватану ватандорӣ иҷро намуданд. ноҳияи фирдавсӣ низ 24 шогирдро пешкаши яъне аъзои ҳакамон гардониданд дар ин озмуни тоҷикистон ватани азизи ман. яъне чӣ гуфтанӣ ҳастам, умуман аз ин озмунҳо ин қадар шогирдони бомаърифат яъне пайдо гардиданд бо сароидану навохтани ин як сарзамини бисёр тоҷикистону зебои мо. яъне ҳадаф аз ин озмун ҳамин аст ки тоҷикистони азизи моро васф кардан, чӣ дар навозиш ва чӣ дар сурудан. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи сиёсати фарҳангпарваронаи пешрои миллат роҳандозӣ гардидааст, ки дар он ҳунару истеъдоди ҷавонону наврасон санҷида шуда, баргузории он аз ҷониби ҳунармандону донандагони соҳа назорат ва доварӣ мегардад. даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе давоми 4 рӯз идома хоҳад кард ва ба кори соҳибистеъдодон, ҳунармандони касбӣ баҳо хоҳанд дод. дар робита ба иҷрои дастуру супоришҳои ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 дар шаҳру навоҳии мамлакат ҷиҳати пешгирии бемории сироятии коронавирус корҳои таблиғотӣ тақвият меёбад. ситоди доимо амалкунанда дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ҳамарӯза аз фаъолияти гурӯҳҳои корӣ натиҷагирӣ карда, вобаста ба идомаи тадбирҳо дар ин самт дастуру супоришҳои мушаххас дода мешавад. гузориши ҳамкорони минтақавии мо аз шаҳри Кӯлоб дар ин хусус. мо ҷавонон баҳри солимии миллат бетараф нестем. таҳти ҳамин шиёр рӯзҳои сироатии ҳафтаи сипаригардида дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон силсила чорабиниҳои иттилоотиву аксияҳои дастаҷамъӣ бо иштироки кормандон ва варзишгарони муассисаҳои давлатии мактабҳои варзишӣ воқеъ дар шаҳри Кӯлоб баргузор гардид. бояд ёдовар шавем, ки дигарбора пайдо шудани бемории дунёгири COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба он водор намудааст, ки то ба эътидол омадани вазъи ба амаломада шаҳрвандон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва серодам қоидаҳои беҳдоштиро риоя намуда худ ва атрофиёнро аз ин беморӣ эмин нигоҳ доранд. тибқи нақшаи кории бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаи Кӯлоб дар аксияи навбатӣ мактабҳои варзишии вилоятӣ воқеъ дар шаҳри Кӯлоб дар якҷоягӣ бо гурӯҳҳои ихтиёриён вазифадор гардиданд, ки ҷиҳати риояи қоидаҳои беҳдоштӣ бахусус дар ҷойҳои ҷамъиятӣ пӯшидани ниқобҳои муҳофизатии яккаратта ва риояи фосилаи иҷтимоӣ бо сокинон суҳбату вохӯриҳо анҷом дода, дар ин баробар вобаста ба имконият сокинонро бо ниқобҳои ройгон таъмин намоянд. мақсад аз баргузории чунин чорабинӣ ин пеш аз ҳама баланд бардоштани маърифати тиббии наврасону ҷавонон, пӯшидани ниқобҳои муҳофизатӣ, риояи гигиенаи шахсӣ ва назорати гаштугузори шаҳрвандон дар мавзеъҳои шаҳри Кӯлоб равона гардидааст. мо имрӯз дар ҳамбастагӣ бо бахшҳои ҷавонон ва варзиши шаҳру минтақаи Кӯлоб корҳои фаҳмондагӣ ва аксияи тарғиботиро дар ҳудуди шаҳр дар бозорҳо баргузор гардондем ва аз ҷониби муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Кӯлоб ба беш аз 1000 нафар шаҳрвандон маводҳои иттилоотӣ ва инчунин ниқобҳои муҳофизатӣ тақсим карда шуд. ҳамарӯза дар шаҳри Кӯлоб гурӯҳҳои корӣ фаъолияти худро дар маконҳои муайян гардида бо ташкили корҳои фаҳмондадиҳӣ ва тақсимоти ниқобҳои муҳофизатии тиббии ройгон ба роҳ мондаанд. дар ин рӯз дар баробари дигар нуқтаҳои сераҳолӣ ба монанди бозори марказӣ, деҳқонбозор, назди муҷтамаи меъморӣ ва бозори Сомонӣ, инчунин дар терминали мусофиркашонии шаҳри Кӯлоб низ чунин аксия ба роҳ монда шуд. тибқи нақшачорабинии бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаи Кӯлоб имрӯз мо тасмим гирифтем, ки дар тамоми гӯшаи
шаҳри Кулоб дар ҷойҳои сераҳолӣ аксия гузаронем. зимни баргузории корҳои фаҳмондадиҳӣ маълум гардид ки ҳанӯз ҳам қисмате аз сокинон нисбат ба ин беморӣ бепарвоҳӣ зорӣ намуда бениқоб ва бе риояи оддитарин қоидаҳои беҳдоштӣ дар маконҳои серодам гашту гузор мекунанд. Фаъолияти гурӯҳҳои кории тарғиботӣ дар асоси дастуру супоришҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон то ба эътидол омадани вазъи ба амал омада миёни мардум дар тамоми кӯчаву маҳаллаҳо, ҷамоату деҳот, бозору марказҳои савдо, боғу гулгаштҳо, майдончаҳои варзишӣ ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ ба роҳ монда мешавад. иттилоъ дода шуд ки тибқи нақшаи тартибдодаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ дар рӯзҳои баъдӣ низ ба роҳ монда шуда ба ин васила баҳри пешгирӣ ва паҳншавии бемориҳои сироятӣ аз ҷумла бемории COVID-19 чунин аксияҳои дастаҷамъӣ баргузор мегарданд. дар шаҳри Хоруғ маркази маъмурии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба муносибати истиқболи шоиста аз ҷашни сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои тозакорӣ авҷи тоза касб кардааст. дар ҳашарҳои тозагӣ дар баробари сокинони маҳаллӣ инчунин кормандони сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ҷалб карда мешаванд. Хосият Худоёрбекзода дар ҳамин бора шарҳи бештар дорад. ҳамарӯза дар шаҳри Хоруғ бо ҷалби кормандони идораву корхонаҳои шаҳр ҳашарҳои дастаҷамъона баргузор карда мешаванд. ҳадафи ин ҳашарҳо ва вусъати дигар корҳои ободониву созандагӣ ин арзанда пешвоз гирифтани ҷашни фархондаву фарухпай ва фарухрӯзи миллат сисолагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки ҳамзамон ҷашни некқадам аст ва боз даҳҳо ободкориву шоҳкориро асос хоҳад гузошт. бо илҳом аз таъкиду супоришҳои сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон бобати бо дастовардҳои назаррас пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлолияти ватан, раиси шаҳри Хоруғ Мирзонавод Алишер Худобердӣ бо аҳли кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ ва кормандони сохторҳои шаҳр тасмим доранд, ки ҳар як гӯшаи маркази вилоятро бо баргузории ҳашарҳои умумӣ таровати идона бибахшанд. имрӯз аз назди бинои театри вилоятӣ сар карда то кӯпруки оҳанини маркази вилоят ва роҳи нақлиётии соҳили дарё то табобатхонаи марказӣ бо иштироки кормандони соҳаи маориф ва фарҳанг, аҳли идораи хоҷагии манзилию коммуналии шаҳр ва дигар кормандони идораву корхонаҳо ҳашари навбатӣ баргузор шуда ба муҳит таровати нав бахшида шуд. аз субҳи барвақт кормандон дар ин ҷо ба рӯбучим ва дигар корҳои ободонӣ машғул гардида, раиси шаҳр аз рафти корҳои ободонӣ дидан намуд. тозагии покии ҳар гӯшаву канор ва солимии оилаву фарзандон маҳз аз худи инсон вобастагӣ дорад. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хоруғ корҳои ободониву созандагӣ вусъати тоза пайдо намуда, кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ дар ҳар ҳашар дастаҷамъона иштирок намуда бо як рӯҳияи баландӣ ҳар гӯшаву канор шаҳрро тоза ва тамниз мекунанд. имрӯз низ тамоми кормандони идораву муассисаҳои шаҳри Хоруғ ба ҳашар баромада баҳри тозаву озода нигоҳ доштани шаҳр саву талош намуда саҳми худро гузошта истоданд. раиси шаҳр зимни суҳбат бо ҳашарчиён ҳамзамон иброз дошт, ки маъракаҳои баргузории ҳашар дар ин рӯзҳо аз ҷониби кормандони сохторҳои шаҳри Хоруғ ризокорона баргузор шуда истоданд ва кори ризокорӣ дар фарҳанги тоҷикони Кӯҳистон ҷойгоҳи махсусро касб кардааст. ҳамчун ризокор бо ифтихору сидқу сафо дар тоза намудани гирду атроф ва кӯчаву паскӯчаҳои маркази вилоят иштирок намудан яке аз амалҳои беҳтарин ва хайрихоҳонаи ин мардум ба шумор меравад ва ин ризокорӣ амали беҳтарини инсонҳо мебошад. имрӯзҳо муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Лахш дар доираи омодагиҳо ба давраи хониши солҳои 2021-2022 барои қабули хонандагон ҳамаҷониба омодагӣ мебинанд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва кумитаи падару модарон таъмиру таҷҳизонидани симхонаҳои таълимӣ қисман ба анҷом расида, масъулин ният доранд то муҳлати муайяншуда муассисаҳои таълимиро барои қабули хонандагон омода созанд. имрӯза дар тамоми муассисаҳои таълимии ноҳияи Лахш омодагӣ ба соли хониши нав идома дорад. бо мақсади беҳтар намудани сифати таълим ва фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил дар мактабҳои ҳудуди ноҳия корҳои таъмири симхонаҳо идома доранд.
آموزگاران مؤسسه‌های تعلیمی با دستگیری کمیته پدر و مادران، صاحبکاران، سخاوتمندان، بنا و صنفخانه‌های تعلیمی را به سال خونش نو آماده می‌سازند. در سال جاری همه صنفخانه و راهروهای مؤسسه‌های تحصیلات عمومی ناحیه تعمیر گردیده. قریب 80-90% کارهای تعمیر به انجام رسانیده شده. کارهای رنگ و بارکنی بیرونی بناهای تعلیمی نیز در روزهای نزدیک به انجام رسانیده شده. با سال تحصیل نو پرره آماده کرده می شوند. طبق اطلاع مسئولین شعبه معارف ناحیه، همه سال در تعطیل 3 ماهه تابستانه در همه صنفخانه و حجره‌های کاری کارهای رنگ و بار صنفخانه و تالارها و کارهای تعمیر و برقرارسازی بناهای تعلیمی به انجام رسانیده شده. در برابر تعمیر مؤسسه ها صنفخانه‌های علاوگی نیز تا سال خونش نو ساخته به استفاده داده می شوند. صنفخانه علاوگی در نزد مؤسسه تحصیلات عمومی رقم 13 دهه اقصای، ساختمان صنفخانه علاوگی در نزد مؤسسه تحصیلات عمومی رقم 7 دهه دوانه، ساختمان تالار ورزشی در نزد مؤسسه تحصیلات عمومی رقم 32 دهه قرکنجه و با ساختمان بنای نوی تعلیمی در نزد مؤسسه تحصیلات عمومی رقم 9 دهه جرگتال با مرام ادامه داشته در عرفه تجلیل 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان مورد استفاده قرار داده می شود. طبق اطلاع مسئولین ساحه امروزها در همه مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه آمادگی‌ها به سال خونش ادامه داشته، بهر سر وقت به انجام رساندن کارهای تعمیری و تجهیزانیدن مؤسسه‌ها با لوازمات ضروری چراهای دخلدار اندیشیده می شود. баъди мавриди амал қарор гирифтани дастуру супоришҳои роҳбарияти олии сиёсии кишвар дар шаҳру навоҳии мамлакат шумораи коргоҳу корхонаҳои дузандагӣ бештар гардид ва фаъолияташон нисбатан пурсамар ба роҳ монда шуд. мутахассисони маҳаллӣ имрӯз дар баробари фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ҳамзамон иқдом гирифтанд ки дар арафаи соли нави хониш барои осон намудани мушкилоти мардум чун солҳои пешин ярмарка фурӯши либосҳои ягонаи мактабиро роҳандозӣ намоянд. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкорони мо аз шаҳри бохтар. то фаро расидани соли нави хониш на камтар аз як моҳи дигар боқӣ мондааст. ба ин хотир бо ибтикори шӯъбаи маорифи шаҳри левакан ярмарка фурӯши либосҳои ягонаи мактабӣ дар чанд нуқтаи ҳудуди шаҳр ташкил карда шуда, дар он маҳсулоти ба тозагии истеҳсолгаштаи коргоҳҳои дузандагӣ пешниҳоди мизоҷон гардонида шуд. бояд зикр намуд ки 4 адад сехи дузандагии шаҳри левакан барои хонандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳр бо либосҳои шинаму зебо ва ягонаи мактабӣ муваззаф гардиданд. дар бахши маорифи мо 12686 нафар хонанда таълиму тарбия гирифта истоданд ва мувофиқи нақшае ки барои омода намудани хонандагон ба соли таҳсили нав бо либосҳои мактабӣ 6395 ба нақша гирифта шудааст ва то ба имрӯз 19135 адад либосҳои духта омода карда шудаанд ва сар карда аз имрӯз дар ҳамаи ҳамин коргоҳҳои дузандагӣ ярмаркаи либосҳои мактабӣ ташкил карда шудааст. падару модарон барои фарзандони худ омада бе ягон мамнуният аз коргоҳҳои дузандагӣ сари либоса барои фарзандони худашон харидорӣ намуда истодаанд. қобили зикр аст ки чанд сол қабл дар ҳамин шабу рӯз волидайни хонандагон бо ташвишҳои зиёд роҳ сӯи бозору дуконҳои либосфурӯшӣ пеш гирифта бо сарфу харҷи маблағҳои миёншикан ба фарзандони худ либосҳои мактабӣ харидорӣ менамуданд. ҳамакнун ба фаъолият пардохтани коргоҳҳои дузандагӣ дар ҳама минтақаҳо падару модарон имконият пайдо карданд ки бе харҷи роҳгирову дигар ташвишҳои зиёдатӣ аз ҷои маҳалли зисти хеш ҳама гуна сару либоси ягонаи мактабиро ки чеварони хушсавқи ватанӣ бо сатҳу сифати баланд омода кардаанд харидорӣ намоянд. шунидем ки шаҳраки левакан имрӯз ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабачагона доштааст. мо овардем хушбахтона набераҳора либос пӯшондем. шукрона ки бо мо ба ҳар ҷо ба дуртар саргардон намешем, наздиктар ярмаркаҳо омада либоси мактабии фарзандои худмона гирифтесем. сифатиш нисбати ҳар сола беҳтар, нақстар, духташ беҳтара, замонавия, маъқула хулоса. ба роҳ мондани чунин ярмарка фурӯши либосҳои ягонаи мактабӣ аз як тараф дар арзонию фаровонии молу маҳсулоти маҳаллӣ замина гузорад, аз ҷониби дигар дар фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ барои нафарони бешуғл мусоидат хоҳад кард. рӯи кор овардани чунин иқдоми наҷиб имкон медиҳад ки ашёи хоми ватанӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ то ҳадди ниҳоӣ коркард шуда, ба ин васила ҳам сатҳи рӯзгори сокинон беҳтар мешавад ва ҳам ба буҷаи мамлакат маблағҳои иловагӣ ворид мегардад. 2 сол мешавад ки мо либосҳои мактабиро ба сифати аъло мебарорем. ба 6 мактаб шартнома баста, ба маориф шартнома баста имрӯз
ҳамаи либосҳои мактабиро ба андозае тамом кардам ва либосҳои моро ягон ҳатто ҳамин падару модари мизоҷоне ки мебиёянд ҳамашон бо сифати аъло гуфта мепӯшонанд ва чи размерҳои кӯдакҳои худшон ба мақбули дилоши худошон пеш пардохта дар мактаб месупоранд, сони омада аз цехи дузандагии мо либосҳоро пардохт карда гирифта мебаранд. чунин ярмаркаи либосҳои ягонаи мактабӣ бо ташаббуси шӯъбаи маорифи шаҳри Бохтар низ дар майдони 70-солагии Водии Вахш баргузор гардид ки падару модарони зиёде барои харидории либоси мактабии фарзандони хеш ҳозир гардиданд. мавриди зикр аст ки иқтидори корхонаҳои дузандагии шаҳри Бохтар баҳри пурра таъмин намудани хонандагон бо либоси мактабӣ басанда буда, имконияти истеҳсоли либоси мактабӣ дар корхонаҳо дар давоми сол ба таври комил фароҳам оварда шудааст. дар ин ярмарка корхонаҳои тавлидотӣ ва соҳибкорони ватанӣ ба меҳмонон ва мизоҷон баробари сару либос, инчунин пойафзол, ҷӯроб, лавозимоти мактабӣ ва дигар ашёҳои лозимаро ки ба хонандагон дар ҷараёни хониш заруранд пешниҳод намуданд. имрӯз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар дар якҷоягӣ бо шӯъбаи маорифи шаҳри Бохтар тасмим гирифтанд ки дар якҷоягӣ як ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабиро бо корхонаҳои ватанӣ баргузор намоянд. имрӯз модарону хонандагон ба хариди либосҳо омада истоданд ва мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки хонандагони мо бо либосҳои сифатан хуби корхонаҳои ватанӣ ки аз ҷониби дузандагони корхонаҳои ватанӣ ба мадди фурӯш бароварда истоданд таъмин карда шаванд ва инчунин дар ин ярмарка маводҳои канцелярӣ пешниҳоди омӯзгорону хонандагону падару модарон шуда истодааст ва аз ин маводҳо низ фаровон харидорӣ карда истодаанд. тибқи маълумоти оморӣ дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон соли ҷорӣ бо ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ барои беш аз 14 000 нафар толибилмон либосҳои ягонаи мактабӣ бо сату сифати баланд омода карда шуда, бо роҳандозӣ намудани чунин ярмаркаҳо либосҳои ягона ба мактабачагон дастрас гардида истодааст. дар асоси нақшачорабиниҳои агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи давлатии хона интернати беморони рӯҳии шаҳри Ҳисор озмунҳои муассисаи беҳтарин, ҳуҷраи беҳтарини корӣ, фуруғи субҳи донои китоб аст ва илм фуруғи маърифат дар байни кормандон ҷамъбаст гардид. шарҳи бештари мавзӯъ дар матлаби хабарнигорони мо. доир ба сазовори истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба қатори дигар муассисаҳои давлативу хусусии кишвар нақшаи чорабиниҳо таҳия намуда барои гузарондани як қатор чорабиниҳои фарҳангӣ масъулияти хоса зоҳир менамояд. гуфтанд ба маврид аст ки тибқи нақша чорабиниҳои таҳия намудаи агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи давлатии хона интернати беморони рӯҳии шаҳри Ҳисор низ дар байни кормандон гузарондани озмунҳои муассисаи беҳтарин, ҳуҷраи беҳтарини корӣ, фуруғи субҳи доноӣ ва илм фуруғи маърифат ба роҳ монда шуд ки он ҷанбаст гардид. мақсад аз ташкил ва баргузории ин гуна чорабиниҳо дар байни ҳамаи қишрҳои ҷомеа барои боз ҳам тақвият бахшидани ҳисси миллӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ мебошад. ва дар ин радиф имрӯз муассисаи давлатии хонаи интернати беморони рӯҳӣ шаҳри Ҳисор тасмим гирифтааст ки аввалин шуда чунин намуди озмунҳоро доир намояд ва бо ин мақсад дар муассиса тибқи фармоиши директори муассиса озмуни ҳуҷраи беҳтарини бошандагон ва инчунин озмуни корманди беҳтарини муассиса дар ҳамаи самтҳои фаъолият, яъне корманди беҳтарини ошхона, корманди беҳтарини дар самти тиббӣ, яъне ҳамшираи тиб, корманди беҳтарини хоҷагии ёрасон, корманди беҳтарин дар самти хоҷагӣ ва корманди беҳтарин дар самти парастор, яъне кормандони иҷтимоиро муайян намояд. дар озмун кормандони муассисаи давлатии хона интернати беморони рӯҳии шаҳри Ҳисор бо завқи баланди корӣ ширкат варзиданд ки дар охир аз ҷониби роҳбарияти муассиса бо тӯҳфаҳо ва ифтихорномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. баргузории озмунҳо дар ҳамаи муассисаҳои иҷтимоӣ зерсохтори агентӣ идома дода шуда то 1 сентябр ғолибон муайян ва қадрдонӣ карда мешаванд. умед аст ки баргузории чорабиниҳои мазкур боиси баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои иҷтимоии тиббӣ дар муассисаҳо гарда хотирмон ва сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлоли давлати азизамон мегардад.
дар шаҳри душанбе даври ниҳоии фестивали озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 идома дорад. дар доираи ҳамин чорабинӣ ҳунармандон ва ҳаваскорони ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ва Файзобод рӯи саҳнаи ҳунар байни ҳам рақобат карданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. дар саҳни филармонияи давлатии тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев ҳунарҳои мардумии ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ва Файзобод таҳти унвони бозори ҳунар ба намоиш гузошта шуд ки ҳайати ҳакамон, меҳмонон ва иштирокчиён аз он дидан намуданд. дар намоиш ҳунармандон маҳсули дастони хешро аз қабили кашидадӯзӣ, гулдӯзӣ, чакандӯзӣ, қуроқдӯзӣ, маҳсулотҳои заргарӣ, нонӣ, кишоварзӣ, хӯрокҳои миллӣ, созҳои мусиқӣ ва ғайраро ба намоиш гузоштанд ки басо зебоию диданӣ ба назар мерасид. бояд гуфт ки имсол бозори ҳунар номинатсияи нави фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 аст ва барои дар сатҳи баланд пешниҳод намудани он иштирокчиён соҳиби хол мегарданд. аз ин рӯ ҳунармандону ҳаваскорони ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ва Файзобод кӯшиш намуданд ки намунаи беҳтарини маҳсули дасти худро ба маърази дид гузоранд. дар ноҳияи мо низ солҳои охир дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мардум ба эҳёи ҳунарҳои қадимӣ рӯ оварданд ва имрӯз дар тамоми қаламрави ноҳия дуконҳои фурӯши ҳунарҳои мардумӣ, дуконҳои истеҳсоли ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумлаи гулдӯзӣ, қуроқдӯзӣ, сабадбофӣ, кулолгарӣ ва дигар ҳунарҳои мардумӣ идома доранд. баъд аз пешниҳоди намоиш андалебчиёни ҳарду ноҳия баромади худро дар саҳнаи филармония идома доданд. ҳунармандон аз рӯи 12 номинатсия аз ҷумла суруди ҳамсароён, намоиши либосҳои миллӣ, суруди яка, рақси яка, навозиши умумӣ, навозиши яка, суруди анъанавӣ, суитаи созию овозӣ, маҳорати хуби эҷодӣ нишон доданд. ҳайати ҳакамони фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 ки аз мутахассисони пуртаҷрибаи соҳа иборат аст, баромади ҳунармандону ҳаваскорони ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ва Файзободро аз рӯи меъёрҳои муайяну мушаххас баҳогузорӣ намуданд. дар интиҳо дастаи ҳунармандони ноҳияи Шамсиддини Шоҳин соҳиби 103 хол эълон шуд. ноҳияи Файзобод бошад бо касби 110 хол ғолиб омад. хабарҳо аз хориҷи мамлакат. мақомот сабаби ҳамла ба мусофиронро дар метрои ҷопон муайян мекунанд. дар ин ҷо шахси бо корд мусаллаҳ 10 нафарро захмӣ намудааст. дар амрико ва Россия бошад бар зидди сӯхтори беш аз 1000 мубориза мебаранд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи кишвар дар саҳифаи навбатӣ. дар метрои шаҳри Токиои ҷопон марди бо корд мусаллаҳ ба мусофирон ҳамла кард. طبق معلومات در نتیجه این حادثه 10 نفر زخمی شدند. این حادثه در موضع ستاگای پایتخت ژاپن به وقوع پیوسته است. سرنشین نقلیات فوراً قطار را باز داشت. در همین حال حمله‌گر از جای حادثه فرار نمود ولی پس از چند مدت به پلیس تسلیم شد. خبر داده می شود که وضع سلامتی دو تن از زخمیان وزنین است. مقامات ژاپن تفتیشات سبب‌های این حمله را ادامه می‌دهند. در شتات کالیفرنیا آمریکا بر اثر سوختار یک شهر تاریخی به خاکستر تبدیل یافت. طوری گفته می شود تاریخ این شهر که گرینویل نام دارد با 150 سال برابر است. موافق اطلاع رسانه‌های خبری علنگه سوختاری بیش از شب 6 ایول به اینجا رسیده است. شمال سخت که سرعتش در یک ساعت به 64 کیلومتر می رسید و پنجشنبه علنگه آتش مساعدت کرده است. سوختار همگی دوام 2 ساعت نقطه‌های اهالنشین و مرکز تاریخی شهرک را که هنوز میانه‌های عصر 19 تأسیس یافته بود نابود ساخته است. دود غلیظ سوختاری بیش از در منطقه یاکوتیای روسیه با سرعت پهن می شود. طبق اطلاع اخیر آن باز قلمرو خانتی-مانسیسک و یامالو نینتسک را فرا گرفته است. وابسته به این مقامات روسیه در هر دو منطقه حالت فوق‌العاده اعلام نمودند. در اینجا از 1 ایول به ساکنان رفتن به جنگل منع است. مقامات این مملکت خبر می‌دهند که فعلا مساحت نزدیک 2 میلیون گکتاری بیش از به کام آتش فرو رفته است.